باش یاردم میکنن توبت салом алайкум бародаро, ако, хоҳаро, додаро. ман модари 5 фарзанд, бешавҳар. ин духтарак маит, ин бачам ношнаво, нобино. инашам ай тарафи мардонагиш 3-4 оператсия дорам. ин духтар ман як бор оператсия кардам, дигар зурум нарасид. илтимос аз шумо ҳамчун модари танҳо хоҳиш мекунам, ба мо дасти кӯмак дароз кунед. ёрдам мекунед ин фарзандома ҷамъ гир кунам. дар хонаи мардум шиштагӣ 6 моҳа пули иҷора надодам. ҳами бачаҳакома ба по бихизонам. духтаракам 18 сола. амроҳоира мебинам, ман хуни ҷигар мешам. илтимос аз шумо хоҳиш мекунам, ҳамчун модар, ҳамчун апа, ҳамчун хоҳар ба мо дасти ёрӣ дароз кунед. кӯмакам кунед. ақаллан фарзандома ба по бихезонам. больницаҳо мебарам, мегӯян шифо меёбад. неки як бор ду бор мебарам, дигар зурум намераса барои табобат карданашон. ин бачама 1 сол пеш оператсия кардам, бо 3 оператсия дигар дорад, дигар зурум намераса ки ақаллан барам як бор нишонаш битам. ҳар саҳар мехезам, мега дард мекунад, оча дард мекунад, лекин намедонам куҷо бурам, пеши ки бурам. дард ма ба ки бугум. илтимос аз шумо ҳамчун модар хоҳиш мекунам, ба ҳамин духтарам, ба фарзандом дасти кӯмаки худо дароз кунед. кӯмактона дариғ надоред. шароите надорам, ҳама хонаам хунук. як хонаи гарнор бинам, 5 фарзанд қати даҳами дару. мактаб намераванд, либоси ҳалол надоранд. як рӯз мераванд, як рӯз намераванд. пеши ки дод бугум намедонам. духтарам 18 сол аст. илтимос бародаро ба мо дасти кӯмаки худо дароз кунед. бародарон, хоҳарони азиз, аз кори хайр шубҳа накунед. ҳар картае мебинед дар наво картои худмай, ҳар кадоме ки хайр мекунед, худованд баракатон тия. кадоме ки наметавонед дар ҳаққи фарзандон дуо кунед, боқӣ дар амони худованд бошед. ҳазор раҳмати худо.